сурхча бемории шадиди гузарандаи вирусӣ буда, дараҷаи хеле баланди сироятӣ дорад. барангезандаи он вируси сурхча мебошад ва ба он ҳарорати баланд, илтиҳоби лоопардаи холигоҳи даҳон ва роҳҳои болои нафас, конъюнктивит, бусуроти хоси пӯст ва заҳролудшавии умумии организм хос аст. мувофиқи маълумоти Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, дар саросари ҷаҳон ҳудуди 140 000 нафар бар асари бемории сурхча фавтиданд ки аксари онҳо кӯдакони то синни 5 сола мебошанд. шумораи гирифторони сурхча дар ҷаҳон дар соли 2017 ба таври назаррас афзоиш ёфтааст ки далели ин мушкилот коҳиши фарогирии аҳолӣ бо ваксинаи зидди бемории сурхча мебошад. сурхча яке аз бемориҳои гузаранда дар ҷаҳон буда, паҳншавии он дар миёни аҳолӣ 90%-ро ташкил медиҳад. яъне ҳар як бемор аз 10 шахси ваксина нагирифта ки бо ӯ тамос мегиранд, 9 нафарашро сироят мекунад. бемории сурхча ин бемории сироятии шадид мебошад ки бо аломатҳои ба худ хос муайян мегардад. аломатҳои ба сурхча хос ин аломатҳои заҳролудии умумии бадан мегӯям, аломатҳои катаралӣ ва аломатҳои бусурудбарорӣ. аломатҳои катаралӣ дар намуди обшорӣ аз биниҳо, дарди чашм, сурхшавии чашм, сурхшавии гавҳараки чашм, склерит мегӯянд, конъюнктивит, илтиҳоби милки чашмон мешавад, обшорӣ аз бинӣ, сулфаи хушк пайдо мешавад ва аломатҳои умумии заҳрӣ ин ҳароратбаландӣ, беҳолӣ, бемадорӣ, аз иштиҳо рӯй гардондан ё қайкунӣ. аз он ҷумла аломатҳои бусуродбарорӣ. як ба сурхча як бусуроти хос ҳаст ки он бусурод аз дигар бусуродҳо фарқ мекунад, пайса, лекин як хусусияти асосии ин бусуродбарорӣ ва давра ба давра аз боло ба поён, давравӣ мегӯянд, аз боло ба поён дар 3 шабонарӯз медамад. якум шабонарӯз ин дар биднияки кӯдак ва гардан ва пушти гӯш кӯдак, дуюм рӯз бадани кӯдак ва қисми болои дастон ва сеюм шабонарӯз қисми поёни бадани кӯдак ва қисми поёни дастон мебошад. ин аломати хосе ки барои дигар бемории сироятӣ хос нест аст. 3 шабонарӯз аз боло ба поён давра ба давра мегӯянд. сурхакон дар байни кӯдакон ҳозир дида мешавад, ҳам дар байни калонсолон. он калонсолон ки дар вақташ эм нагирифтаанд, чунонки сурхакон ин бемории сироятии идорашаванда мегӯянд. ин он маъно дорад ки бар зидди ин бемории сироятӣ ваксина ҳаст. эми бар зидди вируси сурхакон ҳаст, сурхча ҳаст. ин идоракунанда мебошад. мешаванд ки одамони калонсол, кӯдакони синни соли камтар, калонтар ин эмро дар вақташ нагирифтаанд, бо кадом сабаб ҳеҷ кас намедонад. сабабе ки бисёр бемор мебошанд, сабабе ки ягон радди эмкунӣ ҳаст, чанд намуди радди эмкунӣ ҳаст ки эм гузаронда намешавад ба кӯдак. онҳо метавонанд дар вақти авҷи беморӣ ки ҳозир дида метавонем дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон, дар вақти мавсимият метавонем онҳо ҳам бемор шаванд. бештар кӯдакони синни то 3 сола бемор мешаванд бо ин бемории сироятӣ. барои чӣ? барои он ки бисёртар ваксина мегиранд ҳамин синну сол. вируси сурхча дар ҳаво ва рӯи замин то 2 соат фаъол боқӣ монда, дар муҳити беруна устувор нест. ин вирус берун аз бадани инсон аз таъсири омилҳои гуногуни химиёвӣ ва физикӣ зуд мемирад. сарфи назар аз ноустувории таъсири муҳити беруна, ҳолати паҳншавии вирус ба масофаи хеле зиёд бо ҷараёни ҳаво тавассути дастгоҳи ҳавокашӣ дар фасли сармо дар биноҳо ҷой дорад. роҳи интиқоли сироят аз ҳаво тавассути одами бемор бо паҳншавии луоб ҳангоми сулфа, атса задан ва ғайра буда, он вирусро ба муҳити беруна ба миқдори зиёд паҳн мекунад. манбаи сироят бемори гирифтори сурхча дар ҳама гуна шакл мебошад ки аз рӯзҳои охирини давраи инкубатсионӣ то рӯзи 4 пайдо шудани бусурод барои дигарон сирояткунанда аст. аз рӯзи 5 баровардани обилаҳо бемор ғайрисироятӣ ҳисобида мешавад. барои чӣ ин бемории сироятӣ ки зуд паҳншаванда мегӯянд? чунки барангезанда сабабияти ин бемории сироятӣ мешавад вирус.
вирус чанд хусиятҳои бад дорад. Якум хусият ин тез паҳншаванда, индекси тамосият мегӯянд. Калимаи индекси тамосият аз фоизи одамони солиме ки бо як бемор дар тамос буданд, қариб 99 одам бемор мешаванд. ин индекси тамосияташ бисёр баланд мебошад, қариб ки ба бемориҳои шадиди сироятӣ, вируси роҳҳои нафас, аз он ҷумла коронавирус ҳам ҳамин қариб 100% мешавад. хусиятҳои вирус аз чӣ иборатанд? Вирус тез паҳншаванда. Он маъное дорад ки бисёр дар манзилҳои серошёна, дар ошёнаҳои поён агар бемор бошад, агар ошёнаи боло ба ки агар кӯдак зиндагӣ кунад, лекин эмро нагирифта бошад, синну соли то 30 сол дошта бошад, вай метавонад бемор шавад. ин ду кӯдак дар тамос набуданд. Он маъное дорад ки ин вирус бо ҳавои гарм аз ошёнаи поён ба боло меравад. ин бисёр хусияти бад ҳаст. хусияти вирус бо забони тиб гап занем, агар ин вируси РНК дорад, як сафедае ки вирус РНК ҳаҷмаш бисёр калон мебошад. барои табибон ин маълум аст. ба мисол мебиёрем, ҳаҷми вируси гепатити вируси агар 27 нанометр бошад, агар дар инҷо 250 аз ҳама вируси калоншакл мебошад. вуруди вирус ба бадани инсон тавассути пардаи луобии роҳҳои болои нафас ва минбаъд бо ҷараёни хун ба амал меояд. вирус дар аввал ба гиреҳҳои лимфа ворид шуда, ба ҳамаи намудҳои ҳуҷайраҳои сафеди хун сироят мекунад. аз рӯзи сеюми давраи инкубатсионӣ дар гиреҳҳои лимфа, бодомакҳо ва испурҷ ҳуҷайраҳои маъмулии азими бисёрядродор дар дохили ситоплазма пайдо мешаванд. пас аз афзоиш дар гиреҳҳои лимфа, вирус дубора ба хун ворид мешавад. вирусемия ба вуҷуд меояд ки бо фароравии зуҳуроти клиникии беморӣ алоқаманд аст. вируси сурхча фаъолияти сохтори масмумиятро пахш карда, иммунитет паст мешавад. ин вирус инчунин метавонад боиси гиповитаминози муваққатии витамини А гардад. як хусияти бадтарин ки вай мубодилаи ду витаминро дигаргун мекунад, паст мекунад. витамини С ки барои кӯдак бисёр зарур, барои одами солим, ва витамини А ки яке аз он нишонаҳои он пайдоиши оризаҳои бад мегӯянд, онро ретинопатия мегӯянд бо забони тиббӣ, аз тарафи чашм мешавад. бисёр ман ҳаракат мекунам байни агар одамо ба чи суҳбат расонам, хӯриши аз сабаби он ки ҷавонон духтарони ҷавон ки таваллуд мекунанд, онҳо оиди хӯриши кӯдак кам мафҳум доранд. онҳо шири синашонро кам медиҳанд. он маъно дорад ки то синни 6 моҳа мон бояду шояд онро танҳо бо синаи модар кӯдакро калон кунем, дурустми кӯдаки солимро. баъд аз 6 моҳагӣ бояд ғизои иловагӣ диҳем ки ин ҳам табиб мегӯяд аз кадом ғизо сар кардан дар кор. кӯдакони синни то 5 солаи мо хоҳем нахоҳем, аз сабаби он ки хӯришашон на он қадар бо пуррагӣ мебошад, онҳо гиповитаминоз доранд. калимаи гиповитаминоз адади витаминҳояшон кам мебошад. мо дар Тоҷикистон дар 2 фасли сол кӯдакони синни то 5 сола ба витамини А медем, лекин дар бемории сурхча мубодилаи ин витамин паст мешавад. он маъное дорад ки ҳам худи кӯдак витамини А кам дорад, боз мубодилаш вайрон мешавад. аз ин мебарояд ки оризаҳои вазние ки дар вақти норасои витамини А дида мешавад, ҳамаш дар кӯдак дида мешавад. боз як хусияти вируси боз ҳам гуфтан дар кор ки мубодилаи витамини С, кислотаи аскорбин мегӯем ки ин ҳам аз ҳама хусияти беҳтарин дорад, чунки ҳама вирусҳо як хусият доранд. ҳама вирусҳо новобаста ин вируси сурхча, вируси сирояти нави коронавирус, вирусҳои бемориҳои шадиди вируси роҳҳои нафас, онҳо ададан зиёд мебошанд. онҳо ба капиллярҳои хунгард, деворакҳои хунгард, онҳо мустақимият медиҳанд. мустақимият мегӯянд ки онҳоро ба қувват мекунанд. агар норасои витамини С бошад, агар рагҳои хунгарди онҳо камтар беқувват мешаванд. ин ҳам аҳамияти калон дорад дар вақти сурхча.
штаммҳои сусшудаи вируси мазкур барои истеҳсоли ваксинаи зинда бар зидди бемории сурхча истифода мешаванд. қабл аз ҷорӣ кардани ваксинаи оммавӣ, ин беморӣ асосан кӯдакони аз 2 то 5 соларо сироят мекард. аксари ҳолатҳо бемории сурхча дар давраи зимистон-баҳор бо афзоиши беморӣ дар ҳар 2-4 сол мушоҳида мешавад. дар ҳоли ҳозир дар давлатҳое ки ваксинаи умумии зидди сурхчаро истифода мекунанд, ин беморӣ дар шакли хуруҷ ва эпидемияҳои алоҳида ба вуҷуд омада, ба он садҳо нафар гирифтор мешаванд. ҳодисаҳое ки дар як мавсим беш аз 1000 нафар ба бемории сурхча мубтало мегарданд, дар солҳои охир кам мушоҳида мешаванд. бемории сурхча 4 давраи дорад. саршавии беморӣ асосан аз давраи ниҳонӣ, яъне инкубатсиони период сар мешавад, ки дар ин давра дар бемор ягон нишонаҳои бемории сурхча дида намешавад. танҳо дар бемор хастагӣ, беҳолӣ, бемадорӣ, инҷиқӣ, нооромӣ дида мешавад. хусусан ин давра аз 3 то 5 рӯз давом мекунад. баъд аз ин давра давраи пайдоиши нишонаҳо ё оризаҳои катаралӣ мебошад. дар ин давра дар бемор дар сурбияи чашмо газак варами чашмо дида мешавад. дар ковокии даҳон, дар сурбия, дар лӯпардаҳои даҳон пайдоиши бусуротҳои ба ин беморӣ хос, яъне бусуротҳои копликӣ пайдо мешавад. ин давраҳо зуд гузаранда аст. дар ин давраҳо ҳарорати бадан он қадар баланд намешавад. давраи сеюм беморӣ ки асосан беморон дар ин давра ба беморхонаҳо муроҷиат мекунанд, ин давраи пайдоиши бусуротҳо мебошад. бусуротҳо, пайдошавии бусуротҳо пайдарпайӣ мебошад, яъне онҳо аз қисми паси гӯш, пешона, рухсора пайдо мешаванд ва дар рӯзҳои дуюм, сеюм дар давоми ҳарорати баланди бадан то 39-40 дараҷа ин бусуротҳо аз қисми боло ва қисми поёни бадан паҳн мешаванд. ва дар ин давра, хусусан дар ин давра бисёртар пайдоиши оризаҳои ин беморӣ мебошад, яъне дар ин давра сулфаи хушк дар беморон мушоҳида мешавад, ки ин аввали нишонаҳои саршавии илтиҳоби шушҳо мебошад. ва давраи чоруми беморӣ, ин давра яъне давраи сиҳатёбӣ мебошад, ки дар рӯзҳои 10 ва 14 беморӣ рост меояд. бемории сурхчаи атипии заиф дар кӯдакони ваксинашуда ки дар давраи инкубатсиони иммуноглобулин ё маҳсулоти хун гирифтаанд мушоҳида мегардад. кӯдакон ин нави бемориро сабук мегузаронанд. сурхча дар шахсони калонсол ва ҷавононе пайдо мешавад ки қаблан ба ин беморӣ гирифтор нашудаанд ва одатан бо ваксинаи зидди сурхча эм карда намешаванд. он аксар вақт бо илтиҳоби шадид ва мушкилоти бактериявӣ мегузарад. бо хуруҷи ин беморӣ метавонад мушкилиҳои марбут ба кори системаи марказии асаб, роҳҳои нафаскашӣ ва узвҳои ҳозима ба вуҷуд оянд. вируси сурхча ба 3 узви асосии одамизод таъсири манфӣ мебахшад: системаи марказии асаб, узвҳои ҳозима ва роҳҳои нафаскашӣ. аз якум рӯзи бемор шудан ин кӯдак метавонад оризаҳои фасодӣ пайдо мекунад. яке аз оризаҳое ки кӯдак дар вақти сурхча гаранг мешавад, инҳоро энцефалопатия меноманд аз тарафи системаи марказии асаб. дуюм, ҳолати кӯдакро бисёртар вазнинтар мекунад. ин аломатҳои яраи пайдошуда дар коми нарв даҳонаш мешавад ва аз он ҷумла дарунравӣ дида мешавад, ки дар дигар бемориҳои дарунравӣ дида мешаванд, дар сурхча ҳам дида мешавад. сеюм, мо мегӯем ки дар асри 19 вақте ки дар бораи мафҳумияти сурхча буд, лекин антибиотик кам буд, дар он вақт бисёри кӯдаконе ки бо сурхча бемор мешуданд, аз илтиҳоби шуш мефафтиданд. ҳозир ин чизе нест аст. ягон кӯдак ҳозир илтиҳоби шуш ҳам шавад агар, он муолиҷа шаванда аст. лекин аз рӯзҳои аввал як ҳолати вазнини кӯдак ки онро нафасдиқӣ мегӯянд, дар вақти сурхча пайдо мешавад. ин кӯдак бо садои овози садонок нафас мекашад. нафаскашии кӯдак ададан зиёд мешавад. баъд овози кӯдак дағал мешавад дар вақти сулфа задан. ин аломатҳои нафасдиқӣ дар вақти сурхча дида мешавад, ки ҳолати кӯдак вазнин мешавад. бисёр падару модар аз ин чиз метарсанд. баъз аз тарафи узвҳои ҳозима гуфтем, дарунравӣ. ҳолати кӯдак аз тарафи бемории асосӣ вазнин мебошад, боз онро вазнинтар мекунад
он аломатҳои камобии бадан ки дар вақти дарунравӣ дида мешавад. Кӯдак ҳам беиштиҳо мешавад, ҳам обро наменӯшад ва адади фазлаш зиёд мешавад ки ин ба хушкшавии пӯсти бадан меборад. аломатҳои асосие ки мо гуфтем бусурот мебарорад ва аломатҳои илтиҳобҳои фасодӣ ки кӯдак дар вақти сурхча аз он ҷумла аз чашмаш, аз бинияш фасод мерезад, дар даҳонаш пайдо мешавад яраҳои фасодӣ, бо мебахшед дарунравӣ бисёр вазнӣ мегузаронад. ба ғайр аз ин кӯдак метавонад беҳолу бемадор шуда дар кӯдак ихтилоҷ дида мешавад. ихтилоҷ калимаи бо забони русӣ мо судорагӣ мегӯем. Ин аломатҳое ки аз тарафи системаи марказии асаб осеб дида мешавад дар вақти сурхча. барои табобати бемории сурхча ягон доруи махсус коркар карда нашудааст. табобати симптоматикӣ аз экспекторантҳо, муколитикҳо, айрозолҳои зидди илтиҳобӣ барои сабук кардани равандҳои илтиҳобии роҳҳои нафас иборат аст. барои рафъи хориши пӯст ҳар рӯз шустани бадан бо маҳлули хокаи деласкин тавсия мешавад. дар вақти обравӣ ва сурхшавии чашм қатраҳои антибиотикҳоро истифода мебаранд. даҳонро бо истифода аз нушобаи бобуна, чой, маҳлули хлоргексидин, сода, намак ва фурасилин шустан мумкин аст. агар дар натиҷаи бемории сурхча илтиҳоби шуш ё дигар мушкилоти бактериявӣ инкишоф ёбад, барои табобат доруҳои зидди уфунӣ таъин карда мешаванд. хавфнокии ин беморӣ дар он аст ки зуд пахшшаванда аст. агар шахси бемор бо 10 нафар дар як ҷо бошанд, аз ин 10 нафар 9 нафари онҳо ба ин беморӣ мубтало мегардад, яъне дараҷаи баланди пахшшавии ин беморӣ дида мешавад. бисёртари ин беморӣ оризаҳои ин беморӣ ин пайдошавии илтиҳоб дар ҳарду шушҳо ва илтиҳоби дутарафаи шушҳо ва бисёртар дар кӯдаконе ки табобат накардаанд ё ба худ муолиҷа даст мезананд дар хона, дар онҳо пайдоиши варами мағзи сар ба монанди дигар энсефалитҳо дида мешавад. беморӣ ба ҳамаи инсонҳо ҳасосият хос мебошад. танҳо калонсолҳо ба ин беморӣ камтар бемор мешаванд, чунки онҳо дар синни хурдсолӣ эмгузаронӣ гузаштаанд. аз ин сабаб дар онҳо ин беморӣ камтар аст. табобати ин беморӣ баъд аз дарёфти беморӣ асосан дар беморхонаҳои сироятии кӯдакона асосан табобат карда мешавад ва табобати ба худтабобаткунӣ даст додан дар кор нест, чунки ин бас чӣ хеле ки пештар қайд кардем, агар чӣ хеле ки мо дар хона кӯдакро нигоҳ кунем ба худтабобаткунӣ иҷозат диҳем, сабаби паҳн гаштани бисёртари ин беморӣ мешавад ва ба оризаҳои ин беморӣ мерасонад. табобати ин беморӣ танҳо дар муассисаҳо ба роҳ монда мешавад. табобати ин беморӣ дар беморхона чуно ки пештар қайд кардем симптоматикӣ мебошад. дар ҳолати баланд шудани ҳарорати баланд, ҳабҳо ва маҳлулҳои табпаскунанда ва дар ҳолати пайдошавии оризаҳо ба монанди пневмония ва варами чашму варами гулу ва варами ҳалқ, табобатҳои симптоматикӣ барои пешгирӣ кардани аз ин оризаҳо ба роҳ монда шудааст. ҳангоми пайдо шудани аломатҳои бемории сурхча, волидайнро зарур аст ки саривақт кӯдакро ба духтурони сироятшинос нишон дода, табобати онро оғоз кунанд. ҳамчунин барои гирифтани пеши паҳншавии беморӣ, омӯзгорони муассисаҳои таълимие ки фарзандашон дар он ҷо таҳсил мекунад, бояд огоҳ карда шаванд. роҳҳои ҳифзкунанда ҳаворо тез дигар карда, гулӯшонро чақ хонанд. аз рӯи нишондод бояд ки ҳама вақт ақаллан якум, дуюм, сеюм рӯзи тамосия то 5 рӯза бояд ки табиби минтақавӣ омада ё ки хабар гирад ё бо намуди телефонӣ ягон кас ҳарорат баланд дорад, ягон кас гулӯяш дард мекунад, мепурсад, бояд ки тамос будагонро як мавод ҳаст иммуноглобулини ки аз одам тайёр мешавад, лекин инҳоро худи падару модар таъин карданашон дар кунӣ танҳо табиб мекунад ва он роҳҳои пеш бояд ба кӯдак ба тамос буда гузаронем. лекин аз сабаби он ки вируси сурхча дар муҳити беруна қариб ки зинда намемонад, дар зери таъсири гармӣ вай тез мемурад, дар зери ҳавои дигар кардан вай мемурад, дар зери таъсири маводҳое ки аз хлор иборатанд, хлорамин ки ҳозир бисёртар аз рӯи фармони ки мо ҳозир истифода мебарем 0,1
5% хлорамин истифода мебарем, он вай кушанда мебошад. аз ин сабаб он чизҳое ки барои гигиенаи шахсӣ мегӯем риоя кунед, он чизҳое ки дар хонавода истифода мебаранд дар вақти штусшӯи зарф, штусшӯи дару девор бояд ки истифода баранд. тоза кардан дар кор, ҳаворо тоза кардан дар кор, дасту пои кӯдакро тоза кардан дар кор. бояд ки дар тамос будагонро фақат муоина аз тарафи табиб бошад. падару модар муоина карда наметавонад, вай наметавонад аломатҳоро донистад. баъд ғизо хӯрондан дар кор. яке аз нишондоде ки барои тамос буда мебошад, ин ғизои пурра мебошад. ман бисёр дар Тоҷикистон ман метавонам гуфтан ки ғизо мавод чӣ мегӯянд, сабзаводу мева бисёр. ҳамон сабзаводи мевае ки одами калонсол мехӯрад, он маводҳое ки дар хонавода ҳаст, аз ҳамон хӯрок тайёр карда ба кӯдак будан дар кор. дигар витамине ки сунъӣ мебошад, ба фикрам ин нодуруст мебошад. хӯрок хӯрондан дар кор. оқибатҳои эҳтимолии бемории сурхча камшавии шунавоӣ, панэнцефалит ва ғайраҳо мебошанд. вируси сурхча қодир аст ҳуҷайраҳои сохтори иммуниро ки антитела, яъне пайвастагиҳои протеинии плазмаи хун ки дубора тавлиди микроорганизмҳоро пешгирӣ мекунанд ва моддаҳои заҳролудро ки аз онҳо хориҷ мешаванд безарар мегардонанд, нобуд созад. ин ҳолат системаи масъуниятро барои якчанд сол суст мекунад. якчанд ваксинаҳои зинда бар зидди бемории сурхча мавҷуданд ки онҳо барои организм хеле самаранок мебошанд. пас аз вояи якумин ваксина 85% кӯдакони 9 моҳа ва 95% кӯдакони 12 моҳа иммунитет пайдо мекунанд. тақрибан ҳар касе ки пас аз вояи аввал масъунияташ баланд нашудааст, баъди вояи дуюм бадани онҳо иммунитет пайдо мекунад. гарчанде бемории сурхча сироятӣ аст, агар қоидаҳои зидди ин беморӣ ҳангоми хурдсолӣ пурра риоя шуда бошанд, онро наметавонем барои саломатӣ хатарнок ҳисобем. аз ҷониби дигар, дар шароити имрӯза ва бо пешрафти соҳаи тиб метавон бар зидди ҳама гуна беморӣ ғолиб омад.